Ассалому алайкум дӯстони азиз. Инҳо мошинҳои яъне мусор мебурдагӣ ҳастанд. Пеши хона да ҷамъ карда мемонем. Мусори сиёҳ меган шварц. Яъне чизои қатӣ-патӣ ба ғайри латта, масалан ягон мато ина ё ваян ҳама пеши хонааш мемона. Баъд ино мошин кати мебиёянд, рӯзи муайян да як мо ду бор меоянд. И сиёҳ фақат чизои қатӣ-патия бо чизои хӯрока фақат савзда, масалан пучоқи пиёз ягон чи бо ҳастай ранги зард уҷада фақат пакетҳо, масалан ягон коғаз моғаз бо гел безак ҳастай 4 намуда. Онаҳа ин мусора мошинаш меоя мегира ай пеши хона. Диден? Яъне системаи мусорбарӣ тамоман аз дигар давлатҳо фарқ дорад, давлатҳои Европа. Ҳамиш хубаи оне ки ҳеҷ ёд нагирифтам да 4 намудаи савз, сиёҳ, зард бо гел безак меган, хеле салафанои махсус. Инҷа мошино шидиам барое ки мусоровоз гирифтест. Агар не соати 6 саат мебара. Ирӯз ҳаво имрӯз мода 36 дараҷа ҳай. Гармай хеле гармира дастат катем хеле мекнику меқапида гармира. Гап задан намешавад, агар гап задан мушкил даи гармӣ.